бо мақсади дар амал татбиқ намудани сиёсати созандаи роҳбарияти олии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи бақоии ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Турсунзода 5 километр роҳи нақлиётгард мунфарш мегардад. имрӯзҳо дар деҳаи мазкур асфалтпӯш кардани роҳҳои нақлиётгарди байнидеҳавӣ идома дорад. дар ҷараёни ин иқдом тамоми сокинони деҳа фаъолона иштирок намуда ҷиҳати ободу зебо гардонидани як гӯшаи диёри хеш ҳиссагузорӣ намуданд. маврид ба зикр аст ки мунфарш намудани роҳи деҳот бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва сокинони маҳаллӣ роҳандозӣ карда шудааст. раиси шаҳри Турсунзода Акрамзода Парвиз Акрам аз рафти асфалтпӯш кардани масири байнидеҳавӣ дидан карда бо сокинон суҳбати самимӣ доир сохт. дар ин баробар аз аҳолӣ ва мутахассисони соҳа даъват ба амал оварда шуд то ки асфалтпӯш кардани роҳро бо сифати баланд ба анҷом расонанд. сокинон аз ин иқдом рӯҳбаланд гарда қайд карданд ки барои боз ҳам ободу зебо гардонидани маҳалли зисти хеш кӯшиш ба харҷ медиҳанд. ба ташкилкунандагони ин иқдом ҷавонмардони деҳа миннатдорӣ баён мекунем. ҳозир дар тамоми кӯчаҳои деҳа 2-3 километр роҳ асфалтпӯш гардид. боз 2-3 километри дигарро мунфарш менамоем. роҳҳои мо аз даврони иттифоқи шӯравӣ аз соли 1974 инҷониб асфалтпӯш нагардида буд. имсол пурра асфалтпӯш мегардад. ба роҳбарияти ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода миннатдорӣ изҳор менамоем. барои ҳама тинҷуву осудагӣ ва саломатӣ орзумандем. бояд тазаккур дод ки дар шаҳри Турсунзода бунёди иншооти гуногуни иҷтимоиву хизматрасонӣ, таъмиру барқарорсозии роҳҳои нақлиётгард, насби симчӯбҳои нав ва дигар корҳои созанда ба ҳукми анъана даромадааст. имрӯзҳо мушоҳида мегардад ки дар тамоми гӯшаву канори шаҳр корҳои созанда вусъати тоза мегирад. дар ин баробар аҳолӣ низ ҷиҳати амалишавии чунин амалҳои некушоиста дастаҷамона камари ҳиммат баста имрӯзҳо кӯшиш намуда истоданд то ки маҳалли зисти хешро обод намоянд. ба мақсади сабзавор пешвоз гирифтани 35-солаги истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯз мо дар ҷамоати деҳоти Навобод тасмим гирифтем ки роҳҳои байни деҳавиро асфалтпӯш намоем. айни ҳол дар деҳаи бақоӣ 5 километр роҳро асфалтпӯш намуда истодаем. дар деҳаи Ортиқ Ҷумаев бошад 3 километр роҳро асфалтпӯш намудем. дар умум дар ҷамоати деҳоти Навобод 27 километр роҳ асфалтпӯш карда шуд. нақша дорем дар оянда боқимондаҳои деҳаи ҳудуди ҷамоати деҳоти Навободро асфалтпӯш намоем. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва аҳолии деҳоти Навобод дар оянда мақсад доранд ки дар дигар деҳаҳо низ роҳҳои нақлиётгардро пурра асфалтпӯш намоянд.